салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог ва ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тағоев. Дӯсто, чӣ қадр ки шумо худатон хоҳиш карда будед, видеоролики имрӯзам дар бораи ҷино, призрак ва вообщем дар ҳамин тема аст. Ба касе ки видеом интересная марҳама тамошо мекунем, лайк, подписаться фаромӯш намекунем. Ба мо бошад видеоролики имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. ин видео дар Япония ба навор гирифта шудааст. Оилае ки ба даруни ҷангал мерафтанд, бо як кӯдаки ҷин вохӯрданд. Ин духтар дар байни роҳ меистад. овозаҳо аст ки гӯё ки ин ҷангалро номаш ҷангали худкушӣ бошад. ба фикрам ҳама ин гап аст. ду ҷавон дар вақти сайругашт як чизи аҷоиберо диданд. ин чиз фақат ором истода буд ва намеҷунбид, ва ин соя аз ҷояш намеҷунбид. Ба гуфтаи баъзе аз шахсон гӯё ки ин ҳамон ҷин бошад. ду шахс дар роҳ мерафтанд, аммо баъд аз чанде дар роҳ як чизи сафеде пайдо шуд ва ин аз ҷояш намеҷунбид. ва ин одамҳо фикр карданд ки ба касе ёрӣ лозим бошад, аммо онҳо вақте ки ба он наздик шуданд, он чизеро диданд ки намехостанд бинанд. дӯстон, пеш аз видеои навбатиро сар кардан, мехоҳам ба шумо як канали дигарро тавсия диҳам. номи ин канал Сумерки аст. ман ссилкаи ин каналро дар видео намондам, аммо ин шахс ҳатман комментария менависад. бидроен бародаро, ин ҳам каналш дар бораи ҳамахел ҷин аст. бовар дорам ки ба шумо маъқул мешавад. ин камера аз камераи видеорегистратор гирифта шудааст. як шахс худаш танҳо дар байни роҳ мерафт, аммо дар байни роҳ як чизи хелом аҷоибро мебинад ва баъд аз чанде ин чиз нобуд мешавад ва ин шахс аз тарсаш пол, ниход, газро зер мекунад. дӯстон, бо ҳамин видеоролики имрӯзаи ман ба анҷом расид. ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед. дастгирии шумо дӯстон пешравии мо аст. пешравии мо ин албатта ки хушҳолии шумо аст. лайкро фаромӯш накунед дӯстон. хайр, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.